терроризм ва экстремизм зуҳуроти номатлуби зидди башарӣ хислатҳои ҷаҳонӣ гирифта шакли гуногун касб мекунад. дар шароити зудтағйирёбандаи вазъи сиёсии ҷаҳон, вусъат гирифтани низоъҳои байни давлативу байни мазҳабӣ ва афзоиши муташаккили таҳдидҳои фаромарзии осебпазирии ҷомеаҳо эҳсос мешавад. рӯйдодҳои охири ҷаҳон боз ҳам тезу тунд гардидани вазъ дар шарқи наздик, осиё, африқои шимолӣ, аврупо ва дигар минтақаҳои ҷаҳон нишон медиҳад, ки терроризм ва экстремизм ба хатарҳои аввалиндараҷаи ҷаҳони муосир табдил ёфтаанд. ҳолати ба вуҷуд омада метавонад ба сарнавишти ҳар миллате дар сайёра хатарҳои воқеиро дар ҳар шакл бештар созад. агар ба таърих назар кунем, ба мушоҳида мерасад, ки созмону ташкилотҳои террористӣ экстремистӣ дар кишварҳои гуногун амал намуда, ҳар яке бо ҳамдигар алоқаи зич доранд ва ҳамзамон заминагузори ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ гардидаанд. воқеан имрӯз сулҳу субот гарави таъмин гардидани рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, ҳаёти сазовору осоиштаи мардум ва риояву ҳифзи ҳуқуқи инсон дар ҳар як кишвари ҷаҳон ба ҳисоб меравад. кишварҳои олам ваниҳодҳои байналмилалӣ низ ба нақши Тоҷикистон дар мубориза ба хатарҳои ҷаҳони муосир аз қабили терроризму экстремизм, ифротгароӣ ва қочоқи маводи мухаддир баҳои баланд доданд. ҳамин буд, ки дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе борҳо чорабиниҳои сатҳи баланди минтақавию байналмилалӣ вобаста ба тадбирҳои пешгирӣ аз хатарҳои терроризму ифротгароӣ ва роҳҳои ҳалли раҳоӣ аз чунин мушкилот бо иштироки давлатҳо ва ташкилоту созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ва доираи васеъи коршиносону сиёсатмадорон баргузор гардиданд. Тоҷикистон чун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ҳалли мушкилоти мубрами ҳаёти инсоният худро масъул медонад ва иқдомҳои бузургро амалӣ месозад. Тоҷикистон кишварест, ки паёмати ин хатарҳоро эҳсос намуда буд, ҳоло низ аз таъсири он дар канор монда наметавонад. дар масъалаи мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва дигар хатарҳои ба он вобаста дар ҷомеаи байналмилалӣ ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи шоиста ва нақши фаъол дорад. ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи хешро мушаххас сохта, пешниҳодҳои худро аз минбарҳои созмонҳои ҷаҳонӣ ва ҳамоишҳои байналмилалӣ вобаста ба ин масъала то имрӯз ироа мекунад. имрӯз дар ҷумҳурии мо дар баробари кодексу қонунҳо инчунин стратегияҳо албатта қабул гардидааст. яке аз чунин стратегияҳо бо номи стратегияи муқовимат бар зидди терроризм ва экстремизм барои солҳои 2016-2020 ва дуюм стратегия бо номи стратегияи муқовимат бар зидди терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025 қабул гардидааст. албатта мақсади асосии қабул гардидани ин стратегияҳо пеш аз ҳама ҳушдор додани ҷамъият, хосатан ҷавонон, зеро ки чӣ қадаре ки имрӯз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ барои фирефта нашудани ҷавонон ба гӯем гурӯҳҳои террористӣ ва экстремизм корбарӣ накунем, ҳамин қадар ин гурӯҳҳои гӯем ифротгаро низ албатта роҳу воситаҳои худро ёфта мехоҳанд гӯем ҷавононро хосатан ба ҷониби худ кашанд ва онҳоро ба сафи худашон ҳамроҳ кунанд. имрӯз як замоне расидааст, ки чуноне ки пешвои миллат доимо таъкид мекунанд, имрӯз замоне ҳаст, ки ҳар яке мо бояд ҳушёрию зиракии сиёсиро аз даст надиҳем. доимо ҳушёр бошем. террорист на миллат, ватан, мазҳаб ва дин надорад. яъне ба ягон давлат хос нест, ба ягон дин хос нест. вай террорист вай шахсе аст, ки зархарид аст барои гӯем манфиатҳои шахсии худаш, барои пул, барои гӯем манфиатҳояш албатта ҳамон корҳои террористӣ ва экстремистиро иҷро менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 8 соли охир ду стратегия, яке стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба экстремизм ва терроризм барои солҳои 2016-2020 ва дигар стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025-ро қабул намудааст. дар асоси таҷриба ва натиҷаҳои ба даст омада қабули чунин стратегияҳо дар таъмини амният ва суботи сиёсии ҷумҳурии Тоҷикистон ва решакан намудани гурӯҳҳои даҳшатафкан мусоидат намудааст ва имрӯз Тоҷикистон дар қатори амнтарин ва оромтарин давлатҳои минтақа ва ҷаҳон қарор дорад. дар давлате ки оромӣ, субот ва амният ҳукмрон аст, фаъолияти самараноку бомароми сиёсати байналмилалиро метавон ба роҳ монд, чун раванди ҷаҳонишавӣ ҳам ҷиҳати манфӣ ва ҳам ҷиҳати мусбат дорад. бояд паҳлӯҳои мусбати онро аз худ карда, муттаҳидиро пеша намуд. аз ҳама асос ҷавонон бояд зиракии сиёсии хешро аз даст надода, аз ҳар вақти дигар дида дар ҳифзи асолати поки гузаштагон, нигоҳдории якпорчагии ватан, ягонагии ҷуғрофӣ ва сиёсии кишвар, дифои сулҳу оромӣ, истиқлолу озодӣ ва ваҳдати миллӣ масъулиятшинос бошанд.